шумо аз рехтани мӯи сар ё ин ки аз беришӣ, аз лоғарӣ, беиштиёӣ будан, аз вазни нолозима, простатит, дарди дил, дарди гурда, дарди меъда ва ё ин ки хунукгирифтагии рӯдаҳо азият мекашед, пас бо ин рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. каме аз бемории худ маълумот диҳед. дориҳои гиёҳӣ лозимаро ба шумо ширкати шифофармо тавсия медиҳад.